با درود بینندگان عزیز، شما برنامه خبری رادیو озодӣ را مستقیما تماشا دارید. من شالوی خوجا هستم در استودیو همراهتان. در 10 دقیقه دیگر اطراف این موضوعها صحبت خواهیم داشت. سаиданвар Камолов раиси пешини кумитаи амният дар бемористон даргузашт. генерал Камолов муфаттиши ҳодисаҳои баҳман-моҳи хунин буд. дафни фавтидагон зери тадобири эҳтиётӣ ва ё чаро дар Тоҷикистон ба хоксупории майитҳо шабона сурат мегирад ва баъзе қабрҳо селофан пӯшанд. кор дар муассисаҳои давлатии Русия шурӯъ шуд, аммо шумораи зиёди муҳоҷирони тоҷик дар хонаву то ҳанӯз муҳтоҷи кӯмаканд. начал карантин. вақте карантин шурӯъ шуд, дигар тамоми рӯз дар хона ҳастем. дар ин рамазон 2 дафъа ба мо кӯмак карданд. имрӯз генерал Саиданвар Камолов раиси пешини кумитаи амнияти Тоҷикистон дар синни 70-солагӣ даргузашт. пайвандон мегӯянд, ӯ дар шифохонаи якум советскии пойтахт аз бемории бронхит муолиҷа мегирифт. бархе аз манобеъ гуфтанд, Камолов муддати дароз аз илтиёби шуш табобат мешуд. Саиданвар Камолов муфаттиши ҳодисаҳои февралӣ дар КГБ-и Тоҷикистони шӯравӣ буд. радиои Озодӣ охирон бор бо ӯ моҳи феврали имсол атрофи баҳман-моҳи хунин суҳбат дошт. дар моҳи феврали соли 1992 эътирози мардумӣ дар рӯ ба рӯи бинои ҳизби коммунисти Тоҷикистон ба муқовимати хушунатбор печид ки дар он нирӯҳои амниятӣ даҳҳо эътирозгарро кушта ва даҳҳо тани дигарро маҷрӯҳ намуданд. ҳаводиси баҳман-моҳи хунинро аксари равшанфикрони тоҷик ҳамчун яке аз эътирози нирӯҳои миллии истиқлол дӯст, вале ҳукумати ҳизби коммунист чун амалиёти ҷавонони ифротгаро арзёбӣ кардааст. вазирати тандурустии Тоҷикистон шоми дирӯз гуфт ки дар 2 ҳафтаи ахир дар кишвар 801 нафар ба COVID-19 гирифтор шуда 23 кас аз он ҷон бохтанд. дар ҳоле ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ чанде аз сокинон аз даргузашти наздикони худ аз коронавирус хабар доданд, вазорат мегӯяд, дар шабона рӯзи ахир ҳеҷ кас аз ин беморӣ нафафтид. фарқ байни омори расмӣ ва омори ба истилоҳ мардумӣ дар Тоҷикистон зиёд аст ва бисёриҳо ба ин далел рақамҳои расмӣ эълон шударо зери шубҳа мегузоранд. дар ҳафтаҳои ахир ҳатто пеш аз он ки ҳукумати Тоҷикистон вуҷуди COVID-19-ро дар кишвар эътироф кунад, баъзе фавтидагонро духтурон бидуни риояи расму оини видо бо наздиконашон ба хок супориданд. дар ин рӯзҳо қабрҳое пайдо гардиданд ки дар болои онҳо селофан кашида шудааст. хабарнигори радиои Озодӣ афсона Акобиршоева дар як суҳбати вижа аз муовини раиси оромгоҳи Сари Осиёи Душанбе сабаби чунин эҳтиёткориро пурсид. борон ки сахт шуд, мисол салафан мепӯшонам, ҳамин қабру начукам, дурунда рафта назанам. ин хел ин барои ягон дигар чизраи нест. тамом ин салафан барои қабр борони бисёру барфи бисёр шуданда так наравад. тамом ин ҳамин мақсади салафани пӯшондагимон ҳамин чиз. бо истифода аз фурсат афсонаи Акобиршо аз ин масъул суол кард ки то имрӯз чанд майит зери чораҳои эҳтиётӣ дафн карда шуданд. 20-25 мо амҷа лай кардагим, манзил кардаги одамо хатам дигар зиёд нест дар инҷа. дар як рӯз чандида нозара мебиёранд? дар як рӯз инҷа қабристони шаҳрӣ ки ҳаст, мисол ҷош мешавад ки якта, ҷош мешавад ки чорта, ҷош мешавад ки нест. зимнан баъзе сокинон аз дигар гӯшаҳои ҷумҳурӣ бо фиристодани наворҳо мегӯянд, ахиран дафни майитҳо бидуни ширкати наздикон ва баъзан дар шабонгоҳ одат шудааст ки мояи нигаронӣ мебошад. дар ин байн намояндагони кумитаи дин бо созмони ҷаҳонии тандурустӣ мавзӯи роҳи амн вале бо риояи талаботи мусулмонии дафни ҳалокшудагон аз бемории COVID-19-ро дар миён гузоштанд. тафсилот аз Мирзонабии Холиқзод. тани беҷони Баҳруллоро аз беморхона то назди дари манзилаш оварданду ба қабристон бурданд. табибон нагузоштанд пайвандон ба ҷасад наздик шаванд. ин сокини шаҳраки ғончии ноҳияи Деваштиҷ бо нишонаҳои бемории COVID-19 бемор буд ва рӯзи 12 май фавтид. ҳамарӯза чандин аксу навор аз гӯшаҳои канори Тоҷикистон пахш мешавад ки ҷасадҳоро зери чораҳои эҳтиётӣ худи табибон ба хок месупоранд. баъзеашро бидуни хондани намози ҷаноза зери хок мекунанд. ба иттилои расмӣ шумори умумии гирифторон ба коронавирус рӯзи 12 май ба 729 нафар баробар шуд. то ин дам 23 кас аз ин беморӣ ҷон бохтанд. аммо нашри ному насаби онҳое ки бо нишонаҳои ин беморӣ фавтиданд ба маротиб аз омори расмӣ зиёд аст.
اکثر بخش‌های بیمارخانه‌ها با سبب زیاد بودن بیماران ساکنان را قبول نمی‌کنند. مثل اینجا بیمارخانه مرکزی شهر کولاب. بدون رعایت طلبات مذهبی دفن کردن از کووید 19 افتیدگان باعث نگرانی مسئولان کمیته دین هم شده است. رئیس کمیته دین سلیمان دولتزاده به نمایندگان سازمان جهانی تندرستی گفته است که با رعایت همه طلبات گیگینی دیدن روی میت، غسل دادن و در قبر نهادن آن از جانب حداقل یکی از شخصان نزدیکش میان جامعه ما بسیار حساس است. نماینده سازمان جهانی تندرستی هم اظهار داشته است که روزهای نزدیک توصیه‌های خود را وابسته به مسائل ذکر شده بیان خواهند داشت. برنامه‌ро идома медиҳам. ҳафтаи ҷорӣ зиндагии садҳо ҳазор муҳоҷир аз осиёи марказӣ дар Москав то ҷои тағйир кард. баъди гӯшанишинӣ ва бекории тӯлонӣ бо шурӯи дубораи кор дар биноҳои сохтмонӣ бисёриҳо ба ҷойҳои кори худ баргаштанд. агарчи ин гурӯҳи муҳоҷирон барои зиндагии беҳтар дар ин кишвар умедвор шуданд, гурӯҳи дигар ки дар бахши хусусӣ фаъолият доштанд ҳамоно дар чор девори хона мондаву дастнигаранд. гузориши телевизиони настоящее времяро дар ин бора абдулло ашуров тақдим мекунад. шокирҷон дар яке аз ширкатҳои сохтмонии Москав ба ҳайси муҳандиси барқ кор мекунад. ӯ 12 сола боз дар пойтахти Русия кору фаъолият дорад. дар ин муддат ӯ тавонист оилаашро ҳам ба Москав биёрад ва зиндагиро инҷо ба роҳ монад. новобаста ба он ки дар давраи карантин ва бекории корфармо ба ӯ маошашро пешпардохт кард ва як миқдор захира ҳам дошт, хонаводаи ӯ маҷбур шуд сарфакорӣ кунад. шокирҷон мегӯяд дар ҳар сурат вазъи ӯ дар ин шароит беҳтар буд. аксар дигар муҳоҷирон ба гуфтаи шокирҷон дар ин давра ба мушкилоти зиёде рӯбарӯ шуданд. Ребята очень сейчас находятся на тяжелом состоянии, как бы у них. бачаҳои дигар дар вазъи бисёр бад қарор доранд, маблағ надоранд, пули иҷораро ҳам пардохта наметавонанд, аз ҳамдигар қарз гирифта рӯзашонро мегузаронанд. рӯзи 8 ба мо занг зада табрик карданд ва гуфтанд пас аз 12 ба кор мебароем. мо ҳам интизорем. Вот мы ждем, как бы вот все это. Нетерпение. ин муҳоҷирони ҷавон ба фарқ аз шокирҷон дар вазъияти бади молӣ қарор доранд. آنها به تعمیر و ساختمانی خانه مشغولند. به خاطر که در تاجیکستان نزدیکانشان از این حال آنها آگاه و ناراحت نشوند، نام و چهره خود را نشان دادن نخواستند. محمد جان 9 روز قبل از اعلان رجای کرانتین در روسیه به مسکو برگشت. جای کاری خوب و معین هم داشت، ولی در یک لحظه وضعیت کاملا دیگر شد. وقتی از تاجیکستان برگشتم مرزها بسته شد. کرانتین اعلان کردند و جای کار ما هم بسته شد. حالا دیگر یگان جای درآمد نیست. چطور روز میگذرانید؟ پول اجاره را چطور میدهید؟ برای اجاره قرض میگیریم. جمشید 1 سال باز در مسکو کار میکند. او طبق فرمایش به تعمیر خانه ها مشغول است. کاری آخرش ناتمام ماند. حالا دیگر کارفرما نقشه ادامه تعمیر خانه اش را ندارد. مهاجری جوان میگوید دیگر پول برای روزگذرانی ندارد. بنابراین جمشید و همراهانش مجبور شدند برای کمک به حامیان حقوق مراجعت کنند. خانه ها را تعمیر میکردیم. از وقت کرانتین شروع شد دیگر تمام روز در خانه هستیم. در این رمضان 2 دفعه به ما کمک کردند. کارشناسان بر این باورند که تجارت در ساحه ساختمان در روسیه در این دوره یگان ضرر جدی ندید و شرکت‌ها تجربه بیرون رفت از چنین وضع را دارند. از سوی دیگر امکان دارد شرکت‌ها برای در فرصت کوتاه به انجام رسانیدن ساختمان سرعت کار را به مراتب بیشتر به راه مانند. برنامه امروز اخباری آزادی رو اینجا به پایان میرسونیم. نوار گزارش‌های روز در آزادی ویدیو کانال رادیو آزادی در یوتیوب گذاشته میشود. فراموش نکنید. من شما رو فردا در نوید بامدادی منتظر میمونم. تا فردا خدا نگهداری هر یک شما عزیزان باشه.